در موج برنامه اطلاعاتی خبر. мулоқоти дипломатҳои тоҷик бо мақомдорони баландпояи Миср ва Арабистони Саудӣ. боздошти Абдуллоев, мақомдори сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ҳангоми порагирӣ. хайрхоҳе мактаби кӯҳнаи деҳаи Равмеди рӯшонро аз нав месозад. коршинос дурнамои ифтитоҳи парвозҳо байни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақилро арзёбӣ кард. дар Русия пӯшидани ниқобу дастпӯш дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатмӣ мешавад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юниса Атамуллоева. салом. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон аз мулоқоти сафирони тоҷик бо ноибони вазирҳои корҳои хориҷии Миср ва Арабистони Саудӣ хабар дод. тибқи иттилои вазорати корҳои хориҷӣ, Заробиддин Қосимӣ, сафири Тоҷикистон дар Қоҳира бо муовини вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Арабии Миср дар умури кишварҳои Осиё Ториқ Алвасимӣ густариши ҳамкориҳоро баррасӣ кард. дипломати тоҷик дуруди роҳбарияти Тоҷикистон ва вазири корҳои хориҷии кишварро ба ҷониби Миср расонида омодагӣ ва рағбати ҷониби моро ба таҳким ва густариши ҳамкорӣ бо кишвари дӯсти Миср таъкид намуд, омадааст дар иттилоия. таъкид шудааст ки дар вохирӣ ҷанбаҳо ва имконоти тавсеяи ҳамкории мутақобилан судманд ба таври муфассал баррасӣ шуданд. ҷониби Мисрӣ низ алоқамандии худро ба густариши робитаҳо ва ҳамкорӣ таъкид намудааст. ҳамчунин ба иттилои вазорати корҳои хориҷӣ дар шаҳри Риёз мулоқоти сафири Тоҷикистон Акрам Каримӣ бо муовини вазири корҳои хориҷии Арабистони Саудӣ дар умури бисёрҷонибаи байналмилалӣ Абдураҳмон Ал-Расӣ баргузор гардид. дар мулоқот масъалаҳои ҳамкории ду кишвари дӯст дар чорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ баррасӣ шуданд, таъкид кардааст манбаъ. оҷонсии зидди фасод дар Тоҷикистон аз боздошти Абдуллоев Н.А., як корманди сабти асноди ҳолати шаҳрвандии пойтахт хабар медиҳад, ки аз як корафтода маблағ талаб кардааст. бинобар иттилои дафтари матбуотии оҷонсӣ, Абдуллоев Н.А. замоне дар вазифаи нозир коргузори бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе кор карда истода барои барқарорсозии ҳуҷҷатҳо аз як шаҳрванд маблағ ситоидааст. ба иттилои манбаъ номбурда бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ аз шаҳрванд А барои барқарор намудани ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи шахсият ва иваз намудани ному насаби номбурда маблағи 3500 сомонӣ талаб намуда, аз ин маблағ 500 сомониашро пешакӣ гирифта, оварда додани боқимонда 3000 сомониро талаб намуд. санаи 9 июни соли 2020 Абдуллоев Н.А. баъди аз шаҳрванд А гирифтани маблағи 3000 сомонӣ дар ҷои ҳодиса дастгир карда шуда, далели шаъи маблағи 3000 сомонӣ аз ӯ ёфта гирифта шуд, афзудааст манбаъ. гуфта мешавад нисбати Абдуллоев Н.А. бо моддаи 247 қисми 2 банди В.Г. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парванда оғоз карда шуда, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ба прокуратураи генералии кишвар ирсол шудааст. мактаби кӯҳнаи деҳаи Равмеди ноҳияи рӯшонро, ки қаблан навори ҳоли баъди он мавриди шаҳрборон дар интернет қарор гирифта буд, аз нав бунёд мешавад. Музаффар Имомдод, фаъоли ҷамъиятӣ, ки навори ин мактабро дар интернет нашр кард, гуфт пас аз нашри навор як нафар тамос гирифтаву хостори бунёди мактаби нав дар ин макон шудааст. ӯ бидуни ифшои номи хайрхоҳӣ гуфтааст, ки пас аз нашри навор ӯ ба наздашон омадаву хостори бунёди мактаби нав шудааст. Музаффари Имомдод мегӯяд, бо дарёфти чунин таклиф ба роҳбарияти вилояти Мухтори Кӯҳсони Бадахшон пешниҳод кард, ки ӯ дар назди худ онро хуш пазируфт ва ба масъулини минтақавӣ дастур дод то ҳуҷҷатҳои заруриро фавран омода созад. ба навиштаи ӯ ҳуҷҷатҳо дар ҳоли ҳозир пурра омода буда, корҳо аллакай оғоз шуданд. муовини сармуҳаррири маҷаллаи «Авиапанорама» генерал-майор ҳавонаварди шоистаи ҳарбии Федератсияи Русия, номзади илмҳои техникӣ Владимир Попов гуфт, ки фурудгоҳҳои кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил барои кушодани ҳаракати ҳавоӣ то куҷо омодаанд. мақомоти Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар мавриди аз саргирии парвозҳо байни Тошканд ва Душанбе ба созиш расиданд.
طبق маълумоти пешакӣ нахустин парвози ҳавопаймоҳо байни пойтахтҳои тоҷикистон ва ӯзбекистон санаи 28 октябр сурат мегирад. Попов гуфт ки эҳёи парвозҳо дар дохили иттиҳоди давлатҳои мустақил дурнамои рафъи бӯҳрон дар нақлиёти ҳавоиро боз мекунад. Владимир Попов ба Спутник Тоҷикистон гуфт: танҳо манъ кардан бастани марзҳо лозим нест, бояд назорат ва сармоягузорӣ кард то амнияти умумии ҷаҳониро таъмин кунед. Ба гуфтаи мутахассис, вазъи мавҷуда имкон медиҳад ки ҳаракати ҳавоӣ дубора барқарор карда шавад, зеро ташхиси коронавирус муайян, ваксина аллакай сохта шудааст ва нақшаи табобати ин беморӣ мавҷуд аст. Ном бурда илова кард ки иқтисодиёт ба тамоми соҳаҳои ҳаёт таъсир мерасонад. дар Русия ки ҳамарӯза теъдоди зиёди мавриди олудашавии шаҳрвандон ба маризии коронавирус сабт мешавад, пӯшидани ниқобу дастпӯш дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатмӣ шуд. Роспотребнадзор дар робита ба афзун шудани шумораи дардмандони нави коронавирус ва ҳамзамон зиёд шудани қурбониёни ин дард аз шаҳрвандон талаб намуд ки минбаъд дар ҷойҳои ҷамъиятӣ аз ҷумла нақлиёт, истгоҳу лифтҳо дастпӯшу ниқоб пӯшанд. Дар робита бо панҷшавии глобалии сирояти нави коронавирус бо мақсади кам кардани хавфҳои COVID-19 дар Федератсияи Русия ҳангоми афзоиши мавсимии бемориҳои шадиди вируси респираторӣ ва зуком фармон медиҳам: шахсоне ки дар қаламрави Русия ба сар мебаранд, дар ҷойҳои будубоши оммавии одамон, нақлиёти ҷамъиятӣ, таксиҳо, истгоҳҳо, лифтҳо бояд ҳатман дастпӯш ва ниқоби тиббӣ дошта бошанд, таъкид мешавад дар хабар. гузашта аз ин, Роспотребнадзор ҳамаи минтақаҳои Русияро муваззаф намудааст ки ба 100 000 аҳолӣ бояд на камтар аз 150 ташхиси коронавирус гузаронида шавад. таъкид мегардад ки фармони Роспотребнадзор дар бораи тақвияти чораҳо алайҳи коронавирус аз 28 октябр эътибор пайдо мекунад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. Барои ҳар яке шумо таъиниативу хонавбудиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.